санаи 16 декабри соли 2025 паёми солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар баргузор гардид. дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисодии тоҷикистон пахши мустақими паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистонро ҳайати омӯзгорону донишҷӯён ва кормандони донишгоҳ дар толорҳои фарҳангӣ, таълимӣ ва толорҳои хониш тамошо намуданд. масъалаҳои дар паём даршуда дастуру роҳнамои кормандони донишгоҳ буда баҳри беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти корӣ равона карда мешавад. президенти кишвар дар қатори дигар масъалаҳо инчунин таъкид намуданд, ки бинобар ин мо бояд барои ҳарчи бештар омода намудани кадрҳои омӯзгорӣ, бунёди муассисаҳои таълимӣ ва ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ гардонидани низоми таҳсилот, яъне омодагӣ ба гузариш ба низоми 12-солаи таълим аз ҳоло чораҷӯӣ намоем. ба ин мақсад ҳукумати мамлакат вазифадор карда мешавад, ки вазъи амалишавии стратегияи миллии рушди маориф барои давраи то соли 2030-ро ҳамаҷониба таҳлилу баррасӣ намуда, онро тибқи ҳадафҳои нави дар ин самт гузошташуда такмил диҳад. дар паём ба маҷлиси олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба пешбурди самараноки сиёсати дохилию хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои гуногун аз ҷумла саноат, энергетика, кишоварзӣ, роҳу нақлиёт, сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ, маориф ва илм, фарҳанг, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, меҳнат ва шуғли аҳолӣ, ҷавонону варзиш ва сайёҳӣ, андозу гумрук, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқи тартибот, рушди муносибати дӯстиву ҳамкорӣ бо кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ вазифаҳои мушаххасро муайян намуданд. паёми имсола ба маҷлиси олӣ инъикосгари воқеии ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоию фарҳангии мамлакат буда, дар он вазъи ҷорӣ ва дурнамои рушди тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ, имкониятҳои иқтисодиву молиявии давлат, ҷиҳати иҷрои нақшаҳои таҳриршуда, фаъолияти бонизом ва мунтазами мақомоти ҳокимияти давлатӣ, идоракунӣ ва ҷамъиятӣ, вазъи қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, инчунин самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии кишвар мавриди таҳлили сарвари давлат қарор дода шуданд. аз ин хотир дар паёми имсолаи хеш президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон доир ба самтҳои асосии фаъолияти маориф, қабули стратегия, афзоиши хонандагон, маоши омӯзгорон суханронӣ намуда, доир ба таъмини сулҳу субот ва оромии кишвар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд.